Şadon günüm gül o'tgansen, nodon kunim yo'q o'tgansen. Yuzing bosib yuzimga, singlim deymi onamni, ilig'imsan vatanim o'zingsan. Sen shoxlari osmonlarga. Salom ба ҳамаи онҳое ки моро тамошо мекунанд. мо инҷа Ташкент Сити Мол ба Чағзада, Ташкент Сити Парк ба омдим. ҳар душ якта ҷонда. Рӯзба инҷанда вабше ҳеҷ кас намешад. ҳама даруни магазинанда, таргови центранда. бегоҳ шуд ки ҳама тарафи парк ба мегузарад, чунки фонтано бегоҳ ба хушрӯ ҷоҳои паркҳои чармездагиш бегоҳ ба светош дар мегирад. зданиҳоям бениҳоят хушрӯ мешавад ва нами хел музей ҳаст. Музеи Юлдузлар музеи номаш. ҳамаи ситораҳои дунё ҳаст. аз актёру, аз президенту сар карда метавонитон наздаш расм гиритон. Музей платный. Намедонам як кас ба 1500 рубли русӣ, агар русиш багӯем примерно ҳами хел буд. бо чанд хел чизҳои интереснишаи даруни ҳамин музеянда метавонитон дар омда тамошо кунитон. бо 3D экранош ҳаст ки худи ки ҳамин паркҳои Тошканба ҳамин живой Чағзадагӣ бой мештон. ин ҳайкалҳои ҳамин хел сохтагӣ ки инсон фикр мекунад ки ҳамин одами зиндая шах карда мондагӣ. ҷудо ҳам интересна барои тамошо ҳамин музеяш. ягон хел актёрҳои дӯст медоштатон бошад, ҳамроҳ расм мегиритон. Давай, давай. Hamid. Mami. Ha. Amerika. ман Ташкент Сити Парк ба якум бор омадам. ҳамин хел ҷои хушрӯ, ҳамин хел ҷои озода, тинҷ атмосферни ҷо будааст ки ҳатто бурафтаним наомдост. чӣ хел ҳаминҷа ва 4 соат 5 соат чағзадим, мо худамон нафаҳмида мондем. ҳар якта локатсияҳое ки сохтагӣ, ҳар як чизҳое ки сохтагӣ, ҳамин ба фикратон ба меҳр сохтагӣ, ҳамин хел хушрӯ тамошо кардан ки инсон сер намешавад. гуфти рӯзҳо наслаждатсия мебарид. ман даже 50%-ашам видео кардагим не, расм гирифтагим не. даже намехоҳед ки телефон ба аввора шавед. детский площадкаош буд инҷанда. фаст фуд ҳаст, чизе ки хоҳед, коктейло ҳаст, магазинош ҳаст, ресторанош ҳаст. ҷои аҷоиб хушрӯ духтаро. Sultan sen taxta Sulaymona. Yolg'izim yagonam deyman, topingan qo'shonam deyman. O'zing meni ulug'larda ulug'imsan. Sen hojatsan Chingizlarga darvozasi ochmagan. Temur
yo'llik orqasidan Sirdaryoga sakragan muqannasam qora chig'ib olovlarga sachragan chiroqlarni ko'rgan chopon cho'lig'imsan vatanim shodon kunim gul otgan sen nolon kunim yo'q otgan sen yuzing bosib yuzimga singlim deymi onammi ilig'imsan vatanim o'zingsan sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim o'zingsan ota desam qizim deb bosh egib turgan o'zing ulug'imsan vatanim